салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. сар мекунем. гумонам имрӯз бештар аз муваффақиятҳои тоҷикон ҳарф мезанем. воқеан ҳам чанд ҳафтаи охир дар арсаи варзиши ҷаҳон исми тоҷикону тоҷикистон шарафмандона садо медод ва хурсандиҳо яке пайи дигар меомад. аз ҳар гӯшаи ҷаҳон аз бартаритарин мусобиқаҳои варзишӣ варзишгарони мо бонгуно меоварданд. оғоз мекунем аз пурсарусадотарин бархурди дирӯза ки дер боз интизораш будем. Лоиқ Раҷабов, равзгари шинохтаи тоҷик баъди Нурулло дебюти худро дар марҳилаи рақобат UFC бо муваффақона пушти сар кард. ҳамагӣ баъди муҳлати хеле кӯтоҳи шартнома равзгари 32-солаи мо таваккалкорона ба рақобати аввали худ розӣ шуд ва ӯро бо кадом як равзгари навкор не балки бо нафаре рӯбарӯ карданд ки дар арсаи MMA 11 рақобати бидуни шикаст дошт. яъне бо рекорди 11-0 то лоиқ омада буд. равзгари мо ҳам натиҷаи бад надошт. 16 ғалаба, 4 шикаст ва 1 мусовӣ. хулос дар марҳилаи рақобатҳои 285 UFC ки онҷо Ҷон Ҷонс бо Сирил Гана барои камарбанди чемпионии сангин вазнҳо мубориза мебурд, Лоиқ Раҷабов бо Эстебан Рибовичи аргентинӣ рақобатҳои дебютии худро анҷом медоданд. дар 3 раунд тибқи хулосаи доварон Лоиқ нисбати ҳариф бартарии комил дошт ва рекорди навбатиеро дар таърихи UFC навишта кард. ӯ ҷамъуҷамъ 11 тейкдауни бо муваффақона анҷом дод ки дар ягон рақобатҳои дебютии дигар чунин натиҷа ба қайд гирифта нашудааст. ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов ва ҳамтоҳои дигари қавқозии ӯ ки беҳтарин анҷомдиҳандаҳои тейкдаун шинохта мешаванд дар рақобатҳои дебютии худ 11 тейкдауни бо муваффақона анҷом надоданд. доварон дар 3 раунд якдилона бартариятро бо имтиёзҳои 29-28 бар Лоиқ доданд ва ҳатто вақти бардоштани дасти равзгари мо Эстебан Рибович ягон эътироз нишон надод ва Лоиқ Раҷабовро бо сифати муборакбодӣ ба осмон бардошт. ҳарчанд ба таҳлили мухлисон дар раунди сеюм ва охирҳои раунди дуюм дар рақобатҳои росто Эстебан бартарӣ дошт. хулас рақобати Лоиқ Раҷабов дар баробари бархурди Нурулло Алиев яке аз сертамошобинтарин контент дар саҳифаҳои инстаграми UFC ва Twitter буд ки аз ҳисоби шаҳрҳо ва гузоштани аломати мақбул ва ё худ лайк дар баробари дигар бархурдҳои дебютӣ ва бидуни ҷоизавӣ бартарии комил дошт. ҳамчунин бархурди ин ду нафар дар саҳифаи расмии Twitter аз ҷониби мардуми ғарб мавриди муҳокимаи зиёд қарор гирифт. Ҳаризон Каст, шораи машҳури киберспорт, рақобати варзишгари моро мавриди ситоиш қарор дод ва гуфт ки доварон хулосаи беҳтарин бароварданд. Раҷабов нисбати Эстебан фаъол буд ва кӯшиш мекард ки зуд ба пеш ҳаракат кунад. ӯ ба замин камтар меафтуд ва тейкдаунҳояш низ хеле муваффақона буданд. Рибович андаке дертар бедор гардид, вале аллакай дер шуда буд. хулас бар муваффақияти Лоиқ Раҷабов ҳатто беҳтаринҳои олами варзиш каф мекуфтанд ва дар саҳифаҳои иҷтимоии тоҷикон низ ба сифати флешмоб ғолибияти ӯ дар сторис ва ба истилоҳ лентаҳо чарх мезад. мо ғайри фахр кардан дигар ягон ҳаққи дигар надорем. ҳарчанд шонси мо хело кам аст, вале футболбозони 20-солаи мо дар чемпионати Осиё ҳарифи гурӯҳии худ мунтахаби Умонро шикаст доданд. агар мо бозии аввали худро муқобили дастаи Урдун бо ғалаба паси сар мекардем, пас шонси рафтан ба марҳилаи плей-офф бештар мешуд. рақобати дастаҳои Тоҷикистон ва Умон дар майдони локомотиви шаҳри Тошканди Узбекистон сурат гирифт ва голи ягонаи Дидорро Амадони Камолов ба ҳадаф расонид. ҳоло мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ бо касби 6 имтиёз садрнишини гурӯҳи C буда аллакай як давр пеш аз анҷоми марҳилаи гурӯҳӣ ба даври плей-офф роҳ ёфт. маврид ба зикр аст ки мунтахаби Узбекистон ҳам аз гурӯҳи Э ба даври плей-офф баромадааст. мунтахаби Тоҷикистон бошад аввалин ғалабаашро дар доираи бозиҳои даври гурӯҳии ҷоми Осиё 2023 ба даст оварда соҳиби 3 имтиёз гардид. дар бозии оянда Кореяи Ҷанубӣ ба Тоҷикистон ва Урдун бо Умон рӯзи 8 март ба ҳам меоянд. ҳарчанд афсона аст, вале агар мо бозӣ бо Кореяи Ҷанубиро бо ғалаба пушти сар кунем, пас шонсамон дар ин маврид бештар мешавад, вагарна дигар шонс нест.
дурахши як футболбози дигари мо дар арсаи футболи Эрон Ваҳдат Ҳанонов голи ғалабаовари дастаи Персеполисро дар охирин нафасҳои бозӣ ба ҳадаф расонид ва мухлисони дастаи эронӣ ӯро ҳамчун фариштаи наҷоти дастаашон унвон доданд. Ин ҳам дар ҳоле сар зад ки дастаи Персеполис рақобатро бо дастаи Трактор то охирин сониҳаҳо бо ҳисоби 2-2 мебурд ва Ваҳдат Ҳанонов дар охирин дақиқаи ин бархурд голи ғалабаоварро ба ҳадаф расонид. Гап сари он аст ки агар голи Ваҳдат намешуд, пас аҳволи дастаи Персеполис дар ҷадвали чемпионат хеле бад мегардид, чун сабқати ҷадвалӣ дар чемпионати Эрон хеле аҷиб паси сар мешавад. Дастаи Сипоҳон феълан ҳамагӣ бо як холи зиёд аз дастаи Персеполис боло меистад ва дар сурати бохт ин фосила метавонист ки ба 3 хол баробар шавад. Яъне шумораи имтиёзҳои Персеполис аз Сипоҳон 3 хол кам мешуд. хулас голи Ҳанонов ин фосиларо аз миён бардошт ва Персеполис ба мавқеи қаблии худ баргашт. ана барои чӣ ӯро эрониҳои мухлиси Персеполис фариштаи наҷот ном бурданд. бигзор ӯ доимо фариштаи наҷот бошад. чӣ гуфтед? ҷудокорони мо дар грандслами ӯзбекистон чӣ ҳолу аҳволе доранд? ҳоло ман кӯтоҳакак нақл мекунам. Сомон Маҳмадбеков дар вазни 81 кило наздик буд ки ба финал роҳ ёбад, вале дар мубориза бо ҷудокори австриягӣ Шамил Барчашвили дар даври нимниҳоӣ ноком шуду барои медали биринҷии дуюм дар даври тасаллубаш қасдашро аз Ваҷид Барчашвили бародари Шамил Барчашвили ситонид. хулас Сомон медали биринҷии дуюмро соҳиб гардид. дуюмин нафаре ки аз ӯ интизориҳои зиёд доштем ин Темур Раимов буд ки бо сангинвазнҳо мубориза мебурд, вале мутаассифона бори сеюм аз ҷудокори ҷопонӣ Тацуру Саито дар мусобиқаҳои гуногун шикаст хӯрд. Тацуру нашуд, бало шуд. хуласи калони калон дуюмин медали тиллоро аз мусобиқаҳои Грандслам ё худ тоскулои бузург дар таърихи ҷудои кишвар Эмомалии Нуралӣ ба ватан овард. ин ҷудокори тозазуҳури тоҷик дар даври ниҳоии мусобиқа як рақобати сахту сангин ва тӯлонӣ муқобили Сардор Нурилаеви узбек паси сар кард ва дар вақти тиллоӣ тавонист бо имтиёзи япон ғолибият ба даст оварад. аввалин тиллояшро дар мусобиқаҳои Грандслам ба даст овард. ҳамчунин Эмомалӣ дуюмин нишони тиллоро дар таърихи ҷудои меҳан барои Тоҷикистон дар мусобиқаҳои Грандслам соҳиб шуда буд ки аввалин медали тиллои Грандсламро чанде пеш Темур Раимов оварда буд. мавриди зикр аст ки Эмомалӣ ҳам барои роҳ ёфтан ба финали мусобиқа масири ноҳамвореро тай кард. ӯ дар даври аввал бидуни мушкилӣ муқобили Ҳаким Агамамедов аз Туркменистон зафар ёфта, дар даври дуюм ҷудокори мизбон Бобур Ваҷиевро дар як рақобати сахту сангин аз сари роҳ дур кард ва ба даври сеюм рохат гирифт. дар даври сеюм Эмомалӣ муқобили ҷудокори фаронсавӣ Валид Хуяр дастболо шуда, дар даври нимниҳоӣ ҷудокори бомаҳорати узбек Муриддин Тилавовро шикаст дода буд. хулас Эмомалӣ дар қатори Лоиқ Раҷабову Нурулло Алиев ва Муҳаммад Наимову Ваҳдат Ҳанонов аз зумраи он нафароне буд ки саҳифаи наверо барои таърихи варзиши кишвар боз карданд. бигзор наврасону фарзандони мо дар ана ҳамин гуна рӯҳияи чемпиониву пирӯзӣ тарбия ёбанд. лекин як мавзӯи дигарам аст ки ба қавле нагӯям мекафам. шармандагии Манчестер Юнайтедро дар назар дорам. Ливерпул ба дарвозаи МЮ 7 гол зад. 7 гол ба истилоҳи дигар бо даҳони аҳмақ осон аст. Ливерпули дучори буҳрон шуда Манчестер Юнайтеди эҳёшударо голборон мекунад ва шармандатарин ҳисоби бозиро дар таърихи худ навишта кард. таи 100 соли охир ягон даста Манчестер Юнайтедро бо ҳисоби 7-0 набурида буд ва Ливерпул дар замонҳои нобиғаи футбол Юрген Клоп баъди аниқтанаш 92 сол ин рекордро нав кард. Эрик Тен Ҳаг аллакай ба таърихи девҳои сурх ворид шуд ва исми ӯро мухлисони ин даста абадан фаромӯш нахоҳанд кард. МЮ 40 дақиқаи аввал арзанда бозӣ доштанд, вале баъди он дар майдони Энфилд ҷанги ҳақиқӣ оғоз шуд. Гакпо дубл кард, Муҳаммад Салоҳ дубл кард, Дарвин Нунес ҳам 2 гол зад ва як голи дигарро Роберто Фирминио ба ҳадаф расонид. дар таърихи муқобилияти шадиди ин ду даста Ливерпул аввалин бор дар соли 1895 ба дарвозаи МЮ 7 гол зада буд. аммо он вақт номи ин даста Ньютон Хит буд. баъди 13 соли он Ливерпул боз ба дарвозаи ин даста 7 гол зад, аммо дар ҷавоб 4 гол хӯрда буд. дигар ба ҳамин ягон даста муқобили дастаи дигараш 7 гол назада буд ки ин навбат Ливерпул таърихсозӣ кард. дастаи Клоп бармегардад. 5 бозии охир ба шикаст дучор нашудааст ва аз ин 4 ғалабаву 1 мусовӣ ба қайд гирифта шудааст.
است. لیورپول با همه آن بحرانی که دارد مثل منچستر یگان مرتبه گلبران نشد و حتی در چنین وضعیت مشکل با دروازه رنجرز 7 گل زدند و با دروازه بورنموث در یک بازی 9 گل زده بودند. منچستر یونایتد وایما چی آنها پیش از این تحت سرمربیگی تن هاگ الکی از منچستر سیتی 6 گل خورده بودند. باز میگویم که تن هاگ رو مخلصان امیو ابدا فراموش نخواهند کرد. قهرمان اساسی این بازی محمد صلاح در این بازی رکورد تاریخی رو نو کرد. او 129 گل خود را به هدف رسانید و رکورد رابی فاولر رو دیگر کرد که او با پیراهن لیورپول 128 گل در پرمیر لیگ انگلیس زده بود. همکنون در خط بهترین نشانزن‌های باشگاه لیورپول در پرمیر لیگ انگلیس در صدر اول اسم محمد صلاح نوشته شد. در این برابر صلاح رکورد دیگری را هم تازه کرد. او گل‌های به دروازه امیو زده خود را با لگند لیورپول آلن شیرر برابر کرد که هر دو تنها با دروازه دیوهای سرخ 10 گلی زدند. خلاص مخلصان منچستر یونایتد میتوانند اگون یک ماه با مخلصان لیورپول روبرو نشوند. با همین تمام تا دیدار نوبتی خیر.